ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахти ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13та мошинои нав омода кардем, ки пешкаштон мекунем. мошинҳо беҳади бад арзон ҳастанд, ки аз 5-6 ҳазор сомонӣ сар мешаванд. видеои наворро бародарон то охираш тамошо кунем. ба видеои навори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем, ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар корем. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дошта бошед, дар номерои WhatsApp имо рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мегузорем. курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомон. дӯстон, аз шумо хоҳиш мекунем, ки ҳамин видеонавори моро дар имо ва дар дигар сайтҳоятон имкони бошад падилиса кунед. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунам то охираш тамошо кунед. айн нархҳои мошини мо бо хабар шавем. рафтем. Якум мошини фурӯшӣ мо дӯстон Mercedes-Benz C-Class ки соли бароишаш 1998 солае. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объёми моториш 8 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4та балони нав дорад, 4та дискаҳои рамашка дӯстон нашод. танировка ҳуҷҷаташон ягон маълумот додагӣ нестанд. агар ки шумо харидор бошед, дигар маълумотша мегирен. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар фурӯхта мешавад бо нархи 55 ҳазор сомонӣ, ки бо савдо ҳам дорад. хоҳиш карда ки беҳуда занг назананд, кадомитон агар харидор бошед, дигар маълумотша мегирен. дута рақамошон ҳастай, занг зада маълумоти 100% гирем. бардони азиз, мо бошад навора давом медиҳем. мошини фурӯши навбатӣ мо дӯстони азиз Opel Astra J аст, ки соли бароишаш 2006 солае. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. гази евро 4 дорад. объёми моторош 1.4 литри простой аст, камазраф, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин қариб ки сайсаяш вагони аст, тоза аст дӯстон. 4та балони нав дорад, 4та диска мошин бе ягон камбудия. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 43 ҳазор сомонӣ, ки бо савдо ҳам дорад. кадомитон харидор бошед, рақамошон дар поини видео метавонед занг занед, маълумоти 100% гирем. бардони азиз, агар шумо ҳам дошта бошед мошини хона, квартира чизи барои реклама, дар номерои имо WhatsApp рӯй кунед, мо реклама мемонем. Mercedes-Benz C-Class дӯстони азиз сечка соли бароишаш 1998 солае, ки сӯзишвориш бензини холия, мошин умуман газ дагӣ нест. объёми моторош 1.8 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4та балони пачка, 4та дискои рамашкаи раднои худаш дӯстон. мошин умуман ягон сарапи надорад. мошини сайсаяш вагония беҳтаринай хадавои ҳам дорад дӯстони азиз. айни ҳол ин мошинам қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дӯстони азиз, дар Ленинобод фурӯхта мешавад бо нархи 56 ҳазор сомонӣ, ки бо савдо ҳам дорад. вариантҳои алиши ҳам ҳаста, метавонед ки пешниҳод кунед. рақамошон дар поини видео метавонед занг занед. Opel Astra F бардони азиз караван соли бароишаш 1993 солае, ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объёми моториш 1.6 литри простой аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хадавои кардагӣ аст. 4та балони миёна дорад дӯстони азиз. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 14500 сомонӣ, ки нархи ахирон шояд гуфтагӣ. хай намедонам агар кадомитон савдо кардатонед, савдо мекунед. мошина агар хоҳа гуфтагӣ ай учёт символ мекунем, хоҳа дар номаш оформид када метиём. кадоме ки харидори аниқ бошад, дигар маълумоти 100% мефаҳмонем гуфтагӣ. рақамошон дар поини видео марҳамат. Mercedes-Benz C-Class дӯстони азиз сечка элегансаи соли бароишаш 1996 солае, ки сӯзишвориш дизелае. объёми моториш 2 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4та диска, 4та балони нав дорад дӯстони азиз, ки хадавоишам ҳаста. мошин 100% бе ягон камбудия фурӯхта мешавад бо нархи 50 ҳазор сомонӣ, ки бо савдо ҳам дорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. дӯстон, кадомитон агар харидор бошед, рафта мошина бинед, бо савдои худона кунед. видеонавори моро бародарон хоҳиш мекунем, ки дар имотон падилиса кунед чӣ мошине ки ба шумо дар кор бошад, дар комментария нависен. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. лайкотонро занед, дариқ надорем. мошини навбатии мо дӯстон ВАЗ 21015 аст, молодёжин аст. соли бароишаш 2004 солае, ки сӯзишвориш бензини холия газ надорад.
объем мотори 6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4 раднои дискаи худаш ҳастад дӯстон, 4 баллони 70% дорад, фарои нав дорад. мошин бе ягон камбуди айни ҳол қарор дорад. дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидорӣ аниқ бошад, беҳуда занг назанед. дагай хоҳиш карда кадомитон агар харидори аниқ бошад, ина номерошон дар поини видео метавонед ки занг зани маълумоти 100% айхчон гирен. марҳамат. ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини навбатии фурӯшмо дӯстон инам сечка ҳастад ки соли бароишаш 1998 солаи судишуриш бензини холия газ надорад. объем моторош 8 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин элеганс аст, 4 электропакет дорад, обогрев сиденя дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад, 1 сола ҳуҷҷат, ходовой коробка 100% аст. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 55000 сомонӣ ки бо вариантҳои алишиш ҳам дорад бо астраҷикати. кадомитон дӯстон агар ҳамхали вариант дорем ки мехарем, мошин беҳади бад тоза мега 100% мошин дасти як одам дай. марҳамат, рақамошон дар поини видео маълумоти 100% гирем. бадрон аз шумо хоҳиш мекунем дастгирӣ ки канали моро фақат лайкотон намоне ва падписак видео навора. раҳмат барои дастгириётон. ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини навбатии мо дӯстони азиз мошини советски молодёжни аст. ваз 2101 аст. соли бароишаш 1985 солае ки судишориш бензини холия газ надорад. объем мотори 3 литри простои камасраф аст. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ техникаи бадрони азиз. мошин мега номерош транзитай ва ҳуҷҷатҳои яксолашам ҳаста. кадоме ки мехарад бо муомила мекунем мега. айни ҳол қарор дар ноҳияи ғончӣ дӯстон, нархаш 9000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поини видео. кадомитон агар харидори аниқ бошен, ина мошинча тенҷай свети раднои хуча метавонен дигар маълумоти пураша гирен. марҳамат. дайво леганзе бадрони азиз соли бароишаш 1999 солаи судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 8 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ миёна қарор дорад. мошин 4 баллони миёна, 4 диска дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи деваштиш дӯстони азиз, яъне ки ғончӣ мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 9000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадомитон агар ҳамин хел мошин дар кор бошад, агар шумо дар наздик бошад, рафта мошина бинед ва савдои худтона гап занед. агар шумо ҳамин хел дошта бошед мошин ёки хона, замин, квартира, мотоцикл, чизе ки барои реклама, дар номерои имо ба WhatsApp роя кунед. дар видеои оянда реклама мемонем. даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бардони азиз хачбек аст. соли бароишаш 1997 солаи судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторош 6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ техникаи қарор дорад мега соҳибшон. 4 диска, 4 баллони миёна дорад, ходовой шама аст дӯстон. мошин соза мега айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 29000 сомонӣ ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. свети раднои хучаи бадрон агар кадомитон харидор бошед, на рақамошон дар поини видео метавонед ки занг зан ва маълумоти 100% айхчон гирен. бошад навора давом медиҳем. 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ аст дӯстон. ваз 2107 молодёжни ки аду бародар хоҳиш карда буданд. соли бароишон 2011 солае ки судишориш бензини холияи мошин умуман газа дагӣ нест. объем мотори 7 простои аст. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4 баллон дорад, 4 баллони нав аст, 4 дискаи раднои худаш, ходовой дорад, нашуд ҳуҷҷат ягон маълумот нест. мошин пӯсидагӣ надорад, 100% бе ягон сарапи найб. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон дӯстон фурӯхта мешавад бо нархи 24000 сомонӣ ки бо савдои хубам дорад. кадоме ки харидори аниқ бошад гуфта соҳибшон, биёд дар пеш капот савдо мекунем. хоҳиш кардагиам ки беҳуда занг назананд. марҳамат, одамое ки харидор рақамошон дар поини видео маълумоти 100% гирем. 12 мошини фурӯшӣ. Opel Astra J бардони азиз як таи дига соли бароишаш 1998 солае ки судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин 4 баллони нав дорад, 4 диска, аккумулятори нав дорад. состоянияш беҳади бад тоза мега, ҳуҷҷатош то моҳи декабрай.
ягон ҷош пӯшидагӣ надорад, ходовоям ҳаста, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. бинага ба ягон расходай мошина светаш серебристай бардорон. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин дар пойтахт мешавад, фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадомтон агар ҳамин хел мошин харидани мошини ки дар кор бошад, ин рақамошон дар поини видео метавонед занг занед ва маълумоти 100% айхчон гиред. марҳамат. 13 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 дӯстони азиз, молодёжни кардаги ҳастед. соли барои шуш 1993 соле ки судфурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 5 литрай, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4 та баллони хидош, 4 та дискаи раднои хидош, баллонош миёна аст. дӯстони азиз, нашод ҳуҷҷат дигар чизош ягон маълумот нестай. хай бо телефон мегиранд агар шумо дар кор бошад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 14500 сомон ки бо савдо ҳам дорад. рақамошон дар поини видео. дӯстони азиз, кадомитон агар харидори аниқ бошед, дигар маълумоти пурраша занг зада мегирен. ин буд 13 та мошинои фурӯши мо. агар шумо мошини фурӯш дошта бошед ёки хона, замин, квартира, дар номерои имо ба ҳасаб гиред ки мо дар видеои оянда реклама мемонем. то видеои оянда дӯстон, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.